ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ мувофиқи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ҳисор роҳҳои маҳаллӣ давра ба давра аз навсозӣ карда мешаванд. Дар идомаи корҳои ободониву созандагии сокинону соҳибкорони деҳаи иттифоқи ҷамоати деҳоти ҳисор 1 километр роҳи маҳаллиро бо сифати баланд асфалтпӯш намуданд. Дар ҷараёни амалисозии ин иқдом сокинон бо як рӯҳияи баланди миллӣ барои ободу хӯрамгардонии маҳалли зисти худ кӯшиш ба харҷ дода истоданд то дар зебову назарабо гардонидани як гӯшаи диёр ҳиссаи худро гузоранд. саҳмгузорон ин амали некро ҷиҳати беҳбуд бахшидани сатҳу сифати зиндагӣ дар деҳот равона намуданд. дар ҷамоати деҳоти ҳисор деҳаи иттифоқ бо дастгирии соҳибкорон 1 километр роҳ муфарш карда шуда ба нақша дорем ки дар дигар деҳаҳои ҷамоат ободониро идома диҳем. сокинону соҳибкорони ҷамоати деҳоти ҳисори шаҳри ҳисор чунин иқдомҳои ободониро сармоягузорӣ барои наслҳои оянда маънидод намуда азм доранд то дар пешрафту шукуфоии минбаъдаи маҳалли зисташон саҳми назаррас дошта бошанд. чӣ соҳибкор бошад, чӣ мардуми оддӣ бошад, саҳми худро дар ин ҷашни 35-солагии истиқлоли тоҷикистони мо гузаронда истодаанд. мана мо дар деҳа чӣ қадар ободониҳо кардем, ҷӯйборҳоро латокпӯш кардем, хоб мана симчӯбҳои нав таъмир кардем, симчӯбҳои кӯҳнаро гирифта, чунки мо худмонро обод накунем, ягон кас аз дигар ҷо омада моро обод намекунанд. ин ободӣ барои ояндаи ҷомеаи мо мебошад. аз навсозии роҳҳои маҳаллӣ агар аз як ҷиҳат рафту омади сокинон ва ҳаракати воситаҳои нақлиётро осон кунад, аз тарафи дигар симои кӯчаву маҳалларо зеботар мегардонад. аз ин рӯ чунин ибтикорот нишон медиҳад ки танҳо дар иттиҳоду ҳамбастагӣ ва заҳмату меҳнати якдилона ҳар деҳа метавонад ба макони ободу пешрафтаи ватан табдил ёбад. Фаридуни Субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.